маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо рӯйдодҳои ҷиноятии кишвар дар ҳафтаи сипаршуда шинос менамояд. мақсад аз таҳия ва пешниҳоди барнома он аст ки нафаре агар дар сар фикри хатое дорад инро дида ба роҳи дурусти зиндагӣ баргардад. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. салом. авбошии ронандагон ва вайрон гардани тартиботи ҷамъиятӣ дар пойтахт. Мяун гарени фромаде маймушина камхе шидемунох шака ҷанг шидемака. гумонбаршуда манзили истиқоматии амаашро ҳадафи дуздӣ қарор дод. ошкор гардидани парвариши ғайриқонунӣ ниҳоли кӯкнор дар ноҳияи ҷабор расулов. қоидавайронкунии ронандагони автомошинаҳои гаронарзиш ва ҷаримабандии онҳо. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.